Ҳамун таи чодарда дида будум, очама гуфтам, ки ҳамин арӯс намеша. Гуфт, оста оста меша, гуфту ҳамин оста оста гуфт, духтари нағз меша, тарбия кардан дар кора. Не кемина ҳозирам нашид. Хай, ҳамиро фаҳмидан дар кора. Хай, гӯш- Тағои ина адёла овардам, бо шумо яхонага доре, гуфтам, балкон ба яке шав, агар хобам равем, барои балкон овардам. Хай, одам одамгарӣ гуфтиям. Не ки ҳамин духтартон мардак боре гап байни хидмон, ӯ гира дора, вай би ёш пир шидеса, олам гира мекуна, шавоам гир гира мекуна худш ба худаш. Духтартон мада бо мегум нашид. Гуфтам ку, духтая, духтар мӯи сараш дароз, ақлиш кӯтаҳ мега. Ту марда ки бояд бифаҳмонӣ, зиндагӣ карда мешава, фақат якдигар фаҳмӣ кине. Неши, на мешава. Намеша. Мешава. Чӣ гуфта меша? Охи нашид мегум, шумо меге меша, не ки намеша, нашид охи, тағои. Э, гӯш ку, домод, ҳамин духтари ма панҷ шӯи пештараш да шиду ҳамин тида лаши.